Soy un hombre muy honrado que me gusta lo mejor. A mujeres no me falta ni el dinero ni el amor. Jineteando en mi caballo por la sierra yo me voy. Las estrellas y la luna ellas me dicen dónde voy. Ay, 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 mi amor. Ay, mi morena de mi corazón. شما در ادامه برنامه‌های جالب و دوست داشتنی تلویزیونی سینما برنامه شب و وز را تماشا می‌کنید. درود دوستان عزیز، شماتون بخیر و شادی باشد. شما برنامه شب و وز را تماشا دارید. در این سردی‌های زمستان با خانوادگان هر یک کدام شما گرمی را آرزومندید. نخستین بخشی برنامه مذکور نام گرفته از خبرهای جالب و در ادامه با بخش‌های محاکمه عکس‌ها، آدمان غیر عادی و لطیفه‌ها شما را معرفی می‌سازیم. و بیننده‌های ارجمند، ما بخش اولی برنامه رو شروع بکنیم از بخش خبرهای جالب. رفیقان دقت. ҳамагон ба аксиёри гаронвазни амрикоӣ Майк Тайсонро мешиносанд. ӯ дар ҳаёташ 58 моҳ риба гузарондааст ва дар 58 моҳ риба гузарондагиаш дар 50 тои он ғолибият ба даст овардааст. ва медонед ки ӯ дар синни 20 солагиаш қаҳрамони ҷаҳон гардидааст ки токунун бо чунин натиҷа касе ноил нагардидааст. шумо медонед ки ӯ дар чандин филмҳо нақшофарӣ кардааст. бале, дар итнен се албатта мо медонем Рокки Билбао, Сурх ва Сафед, чунин филмҳое мебошанд ки ӯ дар онҳо нақш бозӣ кардааст. вале намедонед ки дар ҳамин филмҳо Майк Тайсон нақши худро, яъне боксёриро бозӣ кардааст. این غیریادی نمینماید. нуқтаи ҷолиб ҳамин аст ва бештари коргардонҳо барои он ки филмҳояшон аҷибу мароқувар таҳия бишавад, бевосита ба филмҳо Майк Тайсонро ҷалб мекунанд ва аксарияти филмноманависон махсус нақшҳоро барои ҳамин мушзани бисёр ҳам маъруфи америкоӣ менависанд. فهمه. бояд гуфт ки аввалин маротиба рекорди ӯро мушдани америкоӣ Холлифелд барҳам зад ва Майк Тайсонро ба нокаут дучор карда буд. ҳамин тавр. خبر من سینمایی است. خب قسمت زیاد بیننده ها برآمد فیلم اواتار 2 رو انتظار است. شاید بی‌صبرانه هم انتظار باشد که اواتار 2 کی میبراید. خب کارگردان این فیلم جیمز کامرون در نشست مطبوعاتی با روزنامه‌نگاران اطلاع داده است که نخست نمایش فیلم اواتار 2 17 دکبر سال 2020 گذرانیده می شود و اینچنین جیمز کامرون باز اطلاع داده است که 3 قسم دیگر فیلم اواتار رو نیز روی کار می آورد و منظور بیننده های سرشمار سینما می گرداند. Вы на Пандоре. Видели бы вы свои рожи. Тут имеется местное население, Нави. Их очень трудно убить. Вот почему мы здесь. Этот серый камушек идет по 20 миллионов за кило. Их деревня стоит на крупнейшем месторождении. Им придется переехать. Эти дикари ставят под угрозу нашу операцию. Мы на пороге войны, и вы должны найти дипломатическое решение. خبر دوم رو میگویم، این خبر هم سینمایی است. البته ما راسل کرو رو میشناسیم همچون گلادیاتور. خب او بله در فیلم گلادیاتور نقش آفرینی کرده است و خیلی یک نقش زیبا و خب نمیدونم نقش بله بازیده است و انا همین راسل کرو گفته است که من قسم دوم فیلم گلادیاتور رو با کارگردانی خود روی پرده سینما میارم. Кто он? Сними шлем и назови свое имя. Меня зовут Гладиатор. Отец убитого сына. Муж убитой жены. Я отомщу за них. ва бояд гуфт ки Рассел Кроу ягон маротиба ба ҳайси таҳиягар филмро рӯи навор наовардааст ва ин кори аввалинаш мешавад ва фикр мекунам як
табаддулоте ҳам мешавад. Тамоми мардум ин филмро интизорӣ мешаванд то якумин кори Рассел Кроуро дар соҳаи режиссёрӣ бубинанд. По моему сигналу покажите им ад. Разве я не милосерден? Слава о ваших деяниях будет жить вечно. Рассел Кроу. Гладиатор. بادمشیر بازی کردن خوب نیست؟ орзуи садсолаи инсоният амалӣ гардед. маркази тадқиқотӣ киштии кайҳонии худро ба сайёраи мирих равон кард. ин орзуро хоб садсолаҳо одамон хоб мепарвариданд дар дил ки чӣ гуна ба мирих парвоз кунанд. бале ба мирих. албатта бояд гӯем ки дар бораи сайёраи мирих таи чанд сол мешавад ки инсонҳо назари хоси худро доранд ва ҳатто баъди рӯи навор омадани филми мирих ки бо коргардонии Ридли Скотт ва нақши асосӣ Мэтт Деймон рӯи навор омад, аксарият хоҳиш пайдо карданд ки дар сайёраи мирих яъне манзили истиқоматии худро дошта бошанд ва фикр мекунам ки ин орзуи мардум акнун дар соли ҷорӣ яъне соли 2018 то ҷое амалӣ мешавад. Анита باید که سر میخورد. кайҳоншиносон тадқиқот бурданд ки дар сайёраи мирих имконияти зиндагӣ кардан будааст. дуруст. хоб дар фазо ягона сайёрае ки ба замин монанд аст ин мирих аст ва қисмати зиёди олимону муҳаққиқон мирихро замини дуюм унвон гузоштаанд ва барои зистан хуб мувофиқ мешуморанд ва дар натиҷаи таҳқиқотҳо муайян шудааст ки дар қисмати болоии сайёраи мирих пиряхҳо гӯё вуҷуд доштааст ва дар зери ҳамин пиряхҳо шояд организмҳои содатарин умр ба сар баранд. хоб атрофи мирих ҳазорҳо намедонам устура ҳам ҳаст, афсона ҳам ҳаст, таҳқиқотҳо ҳам ҳаст, вале ман фикр мекунам ки бо рафтани ҳамин киштии кайҳоние ки айни ҳол дар мирих сайру гашт карда истодааст, шояд барои инсоният иттилоъҳои навро фиристад, шояд инсоният дар он ҷо ҳаёти дигарро мушоҳида кунад. бале ин орзуи чандин асраи мардум буд албатта. ва мо акнун ман мехоҳам боз ба як хабари дигарро биёрем ки хабарро мехоҳам ман пешниҳод кунам. акнун дар соҳаи футбол на танҳо инсонҳо нақши асосии худро доранд, балки ҳамзамон ҳайвонҳо низ метавонанд саҳни муассир дошта бошанд. масалан дар шаҳри Хуан Кабалеро ин Парагвай сармураббии дастаи лигаи дуюми ин давлат Думая Харасагера чанде пеш сагеро кулчаханде дод ва ин саг бо ин сармураббӣ чунон унс гирифтааст ки айни замон ӯ ба ҳайси яке аз ёрдамчиёни сармураббӣ фаъолият мекунад. шумо я ақлатон дар ҷояш. Харасагера 62 сол дорад ва ӯ ҳангоми тамрин додани футболбозонаш андаке мушкилӣ мекашад ва бинобар ин саги ӯ саге ки бо ӯ ром шуд онро Тесапара ном гузоштанд ва айни замон ӯ ба футболбозон яъне тамрин медиҳад ва ҳар як амалеро ки сармураббӣ ба ӯ ёд медиҳад ӯ бевосита дар варзишгоҳ ҳамроҳи футболбозон тамрин мекунад ва ба гуфтаи масъулин ин саг тилисми хоси ҳамин даста шудааст ва чанде пеш даста дар ҳолати бисёр бад қарор дошт ва пайваста дар бозиҳои худ мағлуб мешуд. аз рӯзе ки Тесапара яъне ин саг футболбозонро бевосита тамрин медиҳад, дастаи онҳо
дар 4 бозӣ пайҳам мешавад ки пайваста ғолиб меоянд ва дар соли 2019 акнун дар назар аст ки дастаи думая ба лигаи аввали Парагвай барояд. Саг дӯсти одам аст. Дӯстони азиз, ин сурудро ба меҳмони моҳтарам аз шаҳри офтобии Тилави мебахшам. ана ин сурудро барои меҳмони мо аз дили ҷон ташаккур. Куртасур им профессор Хачатян. бинандаҳои арҷманд, бахши хабарҳои ҷолиб буд. манзури шумо. мо мегузарем ба бахшҳои дигари барнома. дар пеш ҳамкори мо Саидҷон бахши иҷрои шартро идома медиҳад. бо ҳам ин бахшро тамошо мекунем. рафтем. ташаккур ҳамкорони азиз ва акнун фурсат ба бахши иҷрои шарт фаро расид ва мебинем ба шартҳое ки мо омода кардаем то кадом андоза сокинон мебароянд. дар идома бо ҳам хоҳем дид. меравем. айни ҳол бахши иҷрои шарт аст. من میدونم برای چی اشتراک کردن نمیخواهم. میروم کلاس دیگرم. وطن دار ای وطن دار، قامتی خود خم مدار، مهری وطن عزیز دار، به وطن را میازار. وطن دار ای وطن دار، قامتی خود خم مدار، مهری وطن عزیز دار، به وطن را میازار. نمیدونم برای چی حتی ما رو گوش هم نمیکنی. تزگویک است. میتوانی سوت سرایدم؟ نه شما میتوانم. نه من نمیتوانم. نه من میتونم که شما نه من نمیتوانم من سراینده. نه آدم عادی. یک مرد روزه با ماهیگیری رفته است. مالابی دریا. ماهی رو داشته است. اون رو در لبی ساحل در خشکی گذاشته است. ماهی اونجا ایستاده است با دود و فریاد اومده است، با زبان هول اومده است و گفته است ای مرد مرا سرده، من روم چی خواهشی داری؟ آرزوهایت رو عمل میگردونم و آرزویت میرسی. بعد مرد میگوید چی از دست تو چی میآید؟ بعد ماهی میگوید که پری روز مرا مرد از این آب داشت و از من خواهش کرد، من با او $10,000 دادم و اون مرا رها کرد و من رفتم. پس مرد با اون میگوید خواهش من همین است که رقم خانه اون مرد رو با من Я калтаги пала, калтори пала, калитаги пала, калитори пала, гуфт ки чӣ ба пули калитаги пала намуд. جان تاجیکستانی منی ای نوری چشمانی منی
جان تاجیکستانی منی ای نوری چشمانی منی همکان ایمانی منی باغ و گلستانی منی همکان ایمانی منی باغ و گلستانی منی جان تاجیکستانی منی باغ و گلستانی منی. روز شنبه شمال شد، شمال از شمال شد، 366 شمپانسکی شکست. бинандаи азиз, идомаи барномаи шабовиз аст ва бахши мо бахши латифҳо ном гирифтааст ки айни ҳол шурӯъ мекунем аз ҳамкорамон. Даля чаро аз ман вақте ки ту номи маро гирифти аллакай Рустам халида истода буд, ман намедонам барои чӣ. хай бигзор аз Рустам оғоз кунем. Не, аз Латифа дида Даля хандаовардар аст, бигзор. хуб, модари ба бачааш мегӯяд: бачаҷон, дигар ба хонаи дӯстат нарав. охир онҳо чӣ фикр мекунанд? Ту ҳар рӯз субҳу шом дар хонаи онҳои. Писарбача мегӯяд: оча, хонаводаи ҷурам аз ман бисёр хушнуд мешаванд. охир чӣ хел? ҳар гоҳе ки ман ба хонаи онҳо меравам, модараш мегӯяд: биё, ҳамин ту намерасидӣ. баъд аз ин Латифа ман дигар ба хонаи шумо намеравам. ва хуб, латифаи Рустам акнун мараман. Латифаи ман. تو نه کی رستم فکر میکنن، من یک لطیفه دیگر میگم. این لطیفه درباره طبیبان است. خوب یک نفر به طبیبان زنگ بزنند: الو دکتر، زودتر به خونه بیایید.
духтур дар ҷавоб мегӯяд чӣ шуд? Тесар биёед ки писарам ручкаро хурдааст. Духтурҳо мегӯянд ина мо аз беморхона баромадем, зудтар ба хонаи шумо меравем. Хуб соҳибхона мегӯяд ки то омадани шумо ман чӣ кор кунам? Духтур дар ҷавоб мегӯяд шумо бо қалам навиштан гиред. як мард бонкро ғорат мекунад ва пас аз ин амалаш полисо онро медоранд, мегӯянд ки барои чӣ ту бонкро ғорат кардӣ? Он мард мегӯяд ки дар болои бонк навишта буд ки фурсатро аз даст маде. Ман ҳам фурсатро аз даст надодаму бонкро ғорат кардам. бале мо хандонда натавонистем, шояд бахши латифаҳо шуморо хандонад. фурсати тамошои барномаи моро бинандаои азиз аз даст надиҳед. дар роҳ се афанди роҳ мерафтанд, шабонгаҳ буд ва вақте ки аз назди онҳо як мӯйсафеди пире мегузашт ва мӯйсафед аз онҳо дар дасти онҳо он одамон донишҷӯ буданд ва вақте ки онҳо суҳбат мекарданд, он мӯйсафед мегуфт ки шумо дар ин шабонгаҳ чӣ кор мекунед? Дар инҷо мегӯяд ки мо ба сайру гашт баромада мехоҳем тамошо кунем ва мегӯянд ки оё шумо донишҷӯ ҳастед? Баъд донишҷӯён хандан писханд мезананд ва мегӯянд ки аз куҷо фаҳмидед? Мегӯянд ки охир аз даҳонатон бӯи роҳтон меоянд. афандиро мепурсанд ки шумо дар кадом рӯзҳо бо чӣ корҳо машғул ҳастед? Мегӯяд душанбе, сешанбе, чоршанбе, панҷшанбе ва ҷамъа дар истироҳат ҳастам ва рӯзҳои шанбе, якшанбе боша оддӣ. рӯзе як мард бо набираи худ дар ҳавли кор карда истоданд ки набираш савол метавад: бобоҷон, шумо ба ман гӯед, дар миёни калимаҳои тоҷикӣ калимаи русиро мо омехта кунем убол аст? Баъд мӯйсафед истодан нигоҳ мекунад: о конечно убол аст. бобоҷон, худатон мана русӣ гап задед ку? хайки ёш да аҳамият накӣ, якта случайно шид. ду ҷура рафтестанд, баъд дар як синяҳан, дар як ҷои хушкоям, дар як ҷои хушкиян, баъд якташ ташна мемона, фаҳмидӣ? Якташ ташна мемона, баъд ишам ташна мемона, дига уже ҳалқаш тоқ мешава, успед намекуна рафтанда. Дар рафтан успед намекуна, сини ҷураш мега ки мега ҷураҷон мега, ма дига успед намекунш, ту бира мега, вайка ту бира мега, калима ов бихӯ мега. Ба ҷураш мера ханда ханда мия мега ки ҷураҷон мега, ма чӣ боб кардам? Ба у ҷураш мега ки чӣ боб кардӣ? Мега айтани худам оби ҳалол кардам, айтани оби ҳаром. рӯзе омӯзгор баъд синфхона медурад ки талабаҳо иштан, баъд мепурсад аз онҳо: оё шумо сайёраҳоро медонед? баъд яке аз талабаҳо даст бардошта ҷавоб мегӯяд: ман медонам. баъд мепурсад: кадом сайёраро? баъд он талаба ҷавоб медиҳад: сайёра Қурбонованро.
дӯстони азиз, ҳар нафаре ки феълан моро тамошо дорад, як бор дигар дуруду салом мегӯем баҳратон ва барномаи шабовес идома дорад. Акнун фурсати бахши одамони ғайриёдӣ аст. خوش میکنم بلندتر. агар дар тӯли 24 соат хоб накунӣ, худро чӣ гуна ҳис мекунӣ? ва бемадор монда ва ғайра. Бас ман бисёр вақт ҳангоми тамошо кардани футбол соатҳои 2 ё 3 шаб хоб меравам. агар дар тӯли 24 соат хоб накунӣ, худро чӣ гуна эҳсос мекунӣ? кӯтоҳ ҷавоб деҳ. бад эҳсос мекунам, рост бисёр бад. хоб, дилхоҳ нафар бинадаҳоа ҳамин тавр шумо ҳам худро нороҳат ҳис мекунед. ман медонам дилхоҳ шахс агар дар тӯли 24 соат хоб накунад, майнаи сараш дигар чизеро қабул намекунад, монда мешавад ва дигар ҳолатҳо рӯй медиҳад. вале ман имрӯз инсонеро медонам ки 40 сол мешавад ки хоб накардааст ҳатто як лаҳза. чӣ гуфтед? ин нафар аз ветнам аст, номаш Тайн Нугок. хоб, ана ҳамин нафар тӯли 40 сол мешавад ки боре ҳам хоб накардааст ва то кунун олимону табибону муҳаққиқон таҳқиқот гузаронида истодаанд ки барои чӣ ӯ ҳамарӯза кори ҷисмонӣ мекунад, мисли дигар инсонҳо ба варзиш машғул мешавад, хоб зиндагӣ мекунад, хӯрок мехӯрад, умуман ҷисми зиндаст, вале хоб намеравад. таҳқиқотҳо танҳо як чизро муайян карданд, гӯё ким кадом вируси номаълуме вориди бадани ӯ шудаасту ва ҳамин боис шудааст ки ӯ 40 сол хоб наравад. вале ко 8 гӯсфанд буд, яктоаш куҷо шуд? ту худатро ҳисоб кардӣ? Не, як ҷое бо худат 8 буд. ӯ худро хеле хуб эҳсос мекунад, он чун ману ту самару далер инсон аст ва чун инсон зиндагӣ мекунад, не, вале ӯ хоб намеравад. мо албатта хирсро медонистем ки хоб намеравад, танҳо 3 моҳи зимистон. хирс агар хоб равад ҳам дар тӯли 3 моҳи зимистон, танҳо 3 моҳ хирс хоб мекунад. китоби машҳури рекордҳои Гиннес одами аз ҳама сокини аз ҳама қадбаландтарини сайёраро муайян намуд ки ин ҳам бошад ин духтараки 11 сола Чан Зиё аз шаҳраки Шандуни ҷумҳурии мардумии Чин мебошад. вай кӯдаки ман не. ин нафар 11 сол дорад ва ӯ хонандаи синфи 4 аст ва дар симфонае ки ӯ таҳсил мекунад барои ӯ махсус мизу курсӣ ҷудо карданд ки дар қафои ҳамун симфона, дар охири ҳамун симфона ки бо пойҳои дарозу қадди баландаш наметавонад дар бари ҳамсинфон ҷой гирад. ба ин хотир дар ҳамун симфона барои ӯ махсус мизу курсӣ ҷудо карданд. мизи курсии хоси худро дорад. бале, мизи курсии махсусе дорад ки дар он худаш танҳо мешинаду дарсҳои муаллимонро гӯш медиҳад. ва ин нафар ман ин қадар қад медоштам, аслан ба дарсам намерафтам. бале, табибон мегӯянд ки ин нафар падару модари ин нафар одамони қадбаландтаринанд ва баскетболбоз низ ҳастанд ва қадбаландии ӯро дар ирсияти ӯ донистанд. маҳорати рақсидан ва сарояндагиро низ доро мебошад ва ӯ мехоҳад ки дар оянда яке аз баскетболбозони машҳур гардад. беҳуда дар бораи қаддарозҳо сухан нагуфта истодааст. орзуи ягонаи ана ҳамин нафар ҳамеша ин аст ки қадаш баланд бошад. мехоҳам дар бораи нафаре суҳбат кунам ки 72 сол ба ин ҷониб на чизе мехӯраду на чизе менӯшад. тасаввурашро мекунед бинандаҳои азиз, ин нафар дар гуҷарат зиндагӣ мекунад. соли 1929 ба дунё омада. дар муддати 72 сол чизе на мехӯраду ва на менӯшад ва хеле худашро хуб ҳис мекунад. дар шаҳри Аҳмадобод чандин маротиба ӯро табибон озмоиш карданд ва муддати 10 рӯз ӯро зери назорати қатъӣ таи камераҳои наворбардорӣ монданд то ин ки хуб чизе мехӯрад ва ё менӯшад, вале прохлад ҷани ин амалро накард ва дар воқеъ собит кард ки ӯ яке аз одамони ғайриоддии сайёра аст ва тамоми олимони сатҳи ҷаҳонӣ доктор Майкл Рейс аз Амрико вақте ки ӯро бори аввал дид дар ҳайрат монд. духтур ба он ақида аст ки одам метавонад агар об бинӯшад
вале бо фурсати чанд лаҳзае ба ӯ албатта хӯрок лозим аст то ин ки витаминҳои гуногун дар бадани ӯ вуҷуд бошанд. Вале ман фикр мекунам ки ин хабар шояд реалӣ набоша, не асоси воқеӣ надорад. дар ҳақиқат ин асоси агар воқеӣ дорад. 72 сол хӯрок нахӯрда бошад, он чанд сола бошад? Хуб, албатта 72 сол ва 82 сола мебошад ин нафар ва аз синни 8 солагиаш то инҷониб чизе нахӯрдаасту ман намешавам. Не, як чизро агар мо мушоҳида кунем, ҳатто хурдтарин бактерияҳое ки хурдтарин ҳатто микробҳое ки намедонам ӯро ҳатто ба микроскоп дида намешавад, он боз бактерияҳои аз худ хурдро тановул мекунад. Ба ғизо ниёз доранд. ман фикр мекунам ки умуман ҷисми зинда бе хӯрок наметавонад. худашро бисёр хуб ҳис мекунад, боре ҳам бемор нашудааст. одам ба бисёр корҳо қудрат дорад. бинандаҳои азиз, чунин одамон дар дунё хеле зиёданд ва идомаи барномаи Шабоиз аст манзури шумо ва моро пайгир бошед. албатта дар идома як суруди хеле ҷаззоб. Yo te miro y se me corta la respiración. Cuando tú me miras se me sube el corazón. Me palpita lento el corazón. Y en un silencio tu mirada dice 1000 palabras. La noche en la que te suplico que no salga el sol. Bailando, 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 bailando. Tu cuerpo y el mío llenando el vacío, subiendo y bajando, subiendo y bajando. Bailando, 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 bailando. Ese fuego por dentro me está enloqueciendo, me va saturando. Con tu física y tu química, también tu anatomía, la cerveza y el tequila y tu boca con la mía, ya no puedo más, Ya no puedo más, y ya no puedo más. ya no puedo más. Porque esta melodía, tu color, tu fantasía, con tu filosofía, mi cabeza está vacía y ya no puedo más, ya no puedo más. Yo quiero estar contigo, vivir contigo, bailar contigo, tener contigo una noche loca. Ay, besar tu boca. Yo quiero estar contigo, vivir contigo, bailar contigo, tener contigo una noche loca. Con tremenda nota. Tú me miras y estoy en otra dimensión. Tus latidos aceleran a mi corazón. Tus latidos aceleran a mi corazón. Qué ironía del destino no poder tocarte, abrazarte y sentir la magia de tu olor. Bailando, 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 tu cuerpo y el mío llenando el vacío, subiendo y bajando, subiendo y bajando. bailando, Bailando, bailando. bailando. Ese fuego por dentro me está enloqueciendo, me va saturando. Con tu física y tu química, también tu anatomía, la cerveza y el tequila y tu boca con la mía, ya no puedo más, Ya no puedo más, y ya no puedo más. ya no puedo más. Con esta melodía, tu color, tu fantasía, con tu filosofía, mi cabeza está vacía y ya no puedo más, ya no puedo más. Yo quiero estar contigo, vivir contigo, bailar contigo, tener contigo una noche loca. Ay, besar tu boca. Yo quiero estar contigo, vivir contigo, bailar contigo, tener contigo una noche loca. Con tremenda nota.
бинандаҳои арҷуманд, идомаи барномаи шабовез аст. Фикр мекунам ки хаста нашудед ва барои албатта шумо мо бахшҳои ҷолибтаринро манзур менамоем. али замон бахши муҳокимаи аксҳо ки дар ин бахш албатта ҷолибтарин аксҳо манзури шумо мешавад. танҳо ин бахшро пайгирӣ кунед. ҳозир беайнак намешавад. ҳозир ба ин акс таваҷҷӯҳ кунед. ин манорае ки мошинҳо болои ҳам гузошта шудаанд дар шаҳраки хубеи ҷумҳурии мардумии чин аст ва мошинҳо тақрибан 13 то мебошанд ки баландии он ба 20 метр мерасад. яъне мошинҳоро болои ҳам гузоштанд. бале, нахустин тракторҳое ки истеҳсоли ҷумҳурии мардумии чин мебошад маҳз дар ана ҳамин макон истеҳсол шудаанд соли 1957 ки инро тавассути ана ҳамон кранҳои борбардори баланд сохта шуданд ки дар аксҳояш дар сомонҳои интернетӣ бисёр одамонро дар ҳайрат гузоштааст ва бисёриҳо аз ин аксҳо дидан менамоянд то ҳол. аз рӯзе ки хуб сардиҳо кишвари моро ҳукмфармо гардидааст, бузҳо ба чарогоҳ сараввал мӯза мепӯшанд ва баъдан ба чарогоҳ мераванд. ба аксҳо таваҷҷӯҳ кунед. аҷоиба бисёр. хуб, як гурӯҳи акосон дар Антарктида як хирсеро мушоҳида кардаанд ки он чикор мекунад? Мерақсад. ана ба аксҳояш таваҷҷӯҳ кунед. хуб бале, инҷо дар бораи Антарктида шумо суҳбат кардед. Бояд бигӯем ки парчами Тоҷикистон али замон дар Антарктида низ ҳаст ва бори аввал парчами давлатии моро Абдулҳамид Қаимов, яке аз бисёр ҳам нафарон тиряхшинос ба он ҷо бурда монд ки ин дар воқеъ боиси ифтихори мо мардуми тоҷикам ҳаст. яъне замон парчами мо дар Антарктида яке аз нуқтаҳои сартарини ҷаҳонӣ, бале, дар қатори дигар давлатҳо дар шаҳри Копенгагени Дания студияи эффект тасмим гирифтааст барои он ки ба ҷангал дигарҳо, аниқтараш Рустам бар ин нафарон таъсири манфӣ нарасонанд. хуб як манораи морпечеро тарҳрезӣ карданд ки тавассути ин манора ки дарозиаш 45 метр мерасад, акнун одамон ҷангалро поймон намекунанд. бале, сохтмонаш идома дорад. яъне ҷангалро акнун поймон намекунанд. танҳо аз болои манора меистанду ба зебоии атроф, ба ҳайвонҳо тамошо мекунанд ва фароғат мекунанд. ҳамзамон дар болои ин манора метавонанд мошинҳо сайр кунанд. хулас одамон танҳо ба ҳамин муҳити атроф зарар нарасонанд, чунки масъалаи экологӣ имрӯз бисёр ҳам масъалаи глобалӣ аст. проблемаи глобалӣ аст. бале, мо ҳам бояд ба қадри табиати биҳиштосои Тоҷикистонамон расем. хуб, бинандаҳои азиз, манзури шумо буд бахши муҳокимаи аксҳо. акнун мо навбатро ба ҳамкорамон Заробиддин медиҳем то ин ки ӯ дар пеш бахши як саволро пеш мебарад. хоҳам медиҳем. дӯстони азиз, идомаи барномаи шабовез аст ва бахши як савол аст. манзури шумо бо мо бошед. аз наздикони худ бештар чӣ гуна тӯҳфаро интизор ҳастед? тӯҳфа бешаки чизи хуб аст. чӣ гуна тӯҳфае ки бошад чизи хуб аст ва наздиконамон ба мо чӣ гуна тӯҳфае ки кунанд, албатта мо хурсанд мешавем. вай тӯҳфа чӣ тӯҳфаи молӣ бошад, чӣ тӯҳфаи пулӣ бошад, чӣ гул бошад, чизе ки бошад, вақте ки тӯҳфа як кас ба шумо тӯҳфа мекунад, ҳамо арзиши камам ки доштагӣ бошад ва ҳамо бениҳоят арзиши калон қабул мекунем ва хурсанд мешавем. муҳим ҳамон аст ки шумо арзандаи тӯҳфа ҳастед ки касе бароятон тӯҳфа мекунад чизе. муҳим ана ҳамин аст. Ташаккури зиёд. фикри ман дар он аст ки ман аз наздикони худ аввалан саломатӣ мехоҳам ва дуюм хушбахтӣ мехоҳам. Ташаккури зиёд. ман аз наздикони худ бештар соатро интизор дорам. соатро дӯст медоред? бале, беҳтарин. Ташаккури зиёд. саломат бошем. аз ҳамада саломатиро интизорам. хеле. шумо чӣ? ман бисёртар саломатӣ падар, модар ва аҳли оилаи ман барои ман беҳтар аст. аз наздикони худ бештар чӣ гуна тӯҳфаро интизор ҳастед? аз наздикони худ ман саломатии падару модарамро мехоҳам. ҳамеша саломат бошанд, барои ман бештар беҳтарин аст. از بوفایی گپ نزن خواستم به حالی خویشمان بکن گریبانی Об измене со мной не говори. Я как прежде горю любовью. Раньше на себя посмотри. Проверь, что у тебя за душой.
राह चला है, राह मुड़े तो मुड़ जाने दो। तेरे ख्याल में डूब के अक्सर अच्छी लगी तन्हाई, सांस में तेरी मुझ में सफर जो करती रहे। шанкар бисёр ҷон накарен на суруда метонеду на навохта беҳтараш биёед навореро ва ё клиперо тамошо мекунем ки аз шунда беҳтар месароянду беҳтар менавозанд. бале дар идомаи барнома аз як филми ҳиндӣ як клипро манзури шумо мекунем. бо ҳам जिंदगी प्यारी है। मुझ में सफर तू करती रहे, हर एक सांस में गुजरती रहे, शाम सुबह तू मेरा, तेरे बिना क्या मेरा, दो जिस्म जा एक है, ना होना कभी तू जुदा। तेरी मेरी कहानी है बारिशों का पानी, बनके जो इश्क बरसे, तेरी मेरी कहानी, तेरी मेरी कहानी है बारिशों का पानी, बनके जो इश्क बरसे, तेरी मेरी कहानी। देखो ना कैसी इजाजत मिली है, एक दूसरे में हिफाजत मिली है। фикр мекунам тӯли ин дақиқаҳое ки телевизиони синамо ва барномаи шабовезро тамошо кардед хастагиро эҳсос накардед. то дидорҳои наздик бинандаҳои азиз бо барномаҳои телевизиони синамо бошед. ҳамеша дар рӯзгору зиндагиятон пешгомиро орзу мандем. бо мо бошед, бо синамо бошед, бо шабовез бошед. ва сарбаланд. хайр. хайр. क्या मेरा दो जिस्म जा एक है, ना होना कभी तू जुदा। तेरी मेरी कहानी है बारिशों का पानी, बनके जो इश्क बरसे, तेरी मेरी कहानी, तेरी मेरी कहानी है बारिशों का पानी, बनके जो इश्क बरसे, तेरी मेरी कहानी। मुझ में सफर तू करती रहे, हर एक सांस में गुजरती रहे,
داد